Салому алейкум, бародар. Redmi Note 13, Redmi Note 13, телефон состояниш тоза кай, пачкай, 1500 сомон, 256 га, 1500 сомон. Redmi Note 13, 1500 сом, 256 га, коробка дора, оперативка 8, 1500. Не, Realme 256 ай, 256 ай, нархиш 1600 сомон, 256, 1600 сомон. Не, Оппо, Оппо покоем хеле неиш, 1000 сомон, 64 га, печать айбара. Ҳар сеш коробка, зарядник доран, аз тамошка кадаги ҳар ба нархи арзон, арзон, бардор. Яъни окей, магазин як ҳастмо Қарғанда, оптовый мета, арзон мета, акция кадаги. Ина биём, бигирем, бирин. Марҳамат, любой навъ телефонҳо ҳаст ина. Марҳамат, бародаро. Айфона хуб шаш хати овардаги, ҳама инаме сурат севгаздагӣ доранд, ҳамашон суратҳои севгаздагӣ доранд, акция кадаги. Биём, бигирем, бирем, бародаро. Марҳамат, ина сета телефони зур гирифтагим. Дар бораи ҳарсеш маълумот додум, бародаро. Хеле нархҳо дар ягон ҷо нестанд, фақат магазин яка исмои бародарои ғариб. Мегирем, доставка бепула шуд худам. Ҳамин нархҳо, доставка бепула. Сета телефони нархи, дар бораи ҳарсеш гап задам, бародаро. Дар хонаи худо бошем.